Ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотачкистан. Бардоро хушомадед ба канали мо. Дар навори имрӯза якчандта мошинои арзони қимата мондагем, ҳамашон бо дархости шумо. Дар навори имрӯза ҳастаем мошинои Opel Astra G, Caravan, Universal ва Opel Sedan. бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписатсия кинед, дар видеонаво лайкҳоро бумонед ва дар комментари ҳатман мошинои мехозагитонро номашро бинависед. мо ҳамон мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем. ва кадоме аз шумо агар мошин, хона, чеки дора барои фурӯхтан, дар рақамҳои рӯи экран будагӣ дар ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем ва бардоро аз ҳар яке думи шумо хоҳиш менем ки видеоро падилитса кинед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. як мошини фурӯшии мо бардоро Opel Astra G мебошад ки дар кузуфи Caravan қарор дорад. Universal, соли барош 2003, объеми мотор 1.6, сӯзиши вориш бензин газ. коробка передачаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. фақат мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ, сирожна сум дар кӯшака ба мин сабаб мефурӯшаша. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нарша 78000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписатсия кинед, дар видеонаво лайкҳоро бунед ва дар комментари мошинои мехозагитонро номашро бинависед. мо ҳамон намуди мошинаҳоро наворҳоша бисёртар мекунем. برای شفا و تبابت دردهای شما شرکت داروهای گیاهی پیشنهاد میکند. سمیوون برای آنهایی که لاغر هستند و میخواهند وزن بگیرند. ام پلوس اپیمدیوم گردش خون را خوب نموده برای همخوابگی نیرو میبخشد. ملحم پیگمنت برای بیماری های پسریاز و سفیدشوی پوست. بینداکس برای ریزانیدن کرم های معده و روده. میناکسیدیل برای سبزانیدن موی سر و ریش. کرم فریک برای دراز نمودن مهلت همخوابگی. روغن خیلبی برای ریزانیدن سنگهای گرده و تبابت آن. فاتزارب برای کم کردن وزن زیادتی. دسترس نمودن داروها به تمام شهرهای روسیه و جمهوری تاجیکستان به طور رایگان عملی می شود. ماشین نوبتی ما بردارا Opel Astra G میباشد که سالی باروش 2004 объеми мотор 2.2 سوزش ورش بنزین. коробка передачаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. ҳолаташ беҳтаринай, ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. мошин ягон камдиву расход надорад, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нарша 93000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кинем, видеоро падилитса кинед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. ва ҳатман касоне ки меҳмонед дар канал подписатсия кинед, мошинои мехозагитонро номашро дар комментария бинависен. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи седан қарор дорад. соли барош 1996, объеми мотор 1.6, сӯзиши вориш бензин газ. коробка передачаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷат дорад. балоно нав, краски нав. ҳолати мошин хубай, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нарша 36000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгир кинем, видеоро падилитса кинед дар имо, ватсап ва дар комментари ҳатман фикротонро бинависен. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra G мебошад ки соли барош 2002, объеми мотор 1.6, сӯзиши вориш бензин газ. коробка передачаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 балон нав, гази евро 4, мотор 1.6, ягон камдиву расход надорад. харидори аниқ фақат занг бизананд, беҳуда занг назананд, гуфтааст соҳиби мошин. ҳолати мошин беҳтаринай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
нарша 68000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкро бунед ва ҳатман дар комментария мошине мехостед ки тона номуша бинависед. мо ҳамон намуди мошинаҳорам наворҳоша бисёртар мекунем ва кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшидоша бошад дар рақамҳои комментариядагӣ дар ватсап мо сурат ва маълумотша равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорро мекунем. бардоро видеоро поделитса кунед дар имо ва ватсап. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи хеҷбек қарор дорад. соли бариш 1992, объеми мотори 1.8, сузи швориш бензин, коробка пердашаш механика ва дар инҷо собиш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама ҷош нав кардагай, солша 97 кардагай, мотор нав кардагай, краска нав, 4 баллон нав, салон тоза, ай пешкас харидора биё бина проверка шуда. кузуф пусидагӣ ва задагӣ надорад. утилизатсия дорад, техосмотр надорад, арзон намешавад, нархи ахирша. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 25000 сомонӣ гуфтааст ки нархи ахирша, савдо намешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи седан қарор дорад. соли бариш 1993, объеми мотори 1.6, сузи швориш бензин газ, коробка пердашаш механика ва дар инҷо собиш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камдиву расход надорад. баллонош навай, ҳуҷҷатош бурчидагай, моторшам нав алишкадаган, моторш навай. нархи мошина 28000 сомонӣ гуфтааст ки боз муомилаи хуб дорад. срочно мошин фурӯшия. касоне ки харидор бошед, рақамҳои собиш дар рӯи экран марҳамат занг бизанед. срочно залул мондагиа беҳад сум дар кора, ба ҳамин сабаб мошина мефурӯша. марҳамат занг бизанед. нарша 28000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдоям мешавад. бардоро касоне ки харидори марҳамат занг бизанед бихарниша ва дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкро бунед ва дар комментария мошине мехостед ки тона номуша бинависед. мо ҳамон намуди мошинаҳорам наворҳоша бисёртар мекунем. Opel Astra F бардоро кузуф седан, соли бариш 1997, объеми мотор 1.6, сузи швориш бензин, коробка пердашаш автомата ва дар инҷо собиш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камдиву расход надорад. аккумулятор нав, 4 баллон нав, ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. ҳолати мошин 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 50000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо.